DreamWorks Pictures представляет با همراهی زخنده کارگردان و رژیسور و منتجر و ترجمون همش زخنده. Buday nabda ya sho'duxtar buday. Ammo vale lekin sho'duxtar suvkuvkadyan то як бор бусаи ошиқинакни сознамешдай. Дар як қасри калон шоҳдухтарро дракон посбонӣ мекунад. Чанд ҳазор шерои нарх шоҳдухтарро халоскунӣ рафтанд, лекин ҳама нобуд шуданд. То ҳозир шоҳдухтар қаҳрамони худро интизор аст, омада буса намуда ва аз дракон ӯро халос кунад. Ганда дуруғи бад шид. Қаҳрамонат бо ман гашид. خونش دای بیشور نقص حمله میکنیم کمشه سروشمانشه میدون چی گپ میشوه زنده با زنده میخراست تو خونو رو سکچه دمیتیا شما я ҷода хато кардин. Стоғонотанама хидо мехӯрам. Медонед аввал чӣ кор мекунам? Аввал пӯстотуна ҷудо мекунам. Чашмои ҳамата чинда сок тайёр мекунам. Ҷигарутуна қати сангдонутун, пиёзча қати ҷиз-биз тайёр карда мехӯрам. Фаҳмидед? Вах бля. Гӯштои мондагиро қайла мекунам. Дев, назик наша ки алловут сар метем, назик наша. Гурез. Ҳамхе кокстенки шамолтон ба дарахтҳо ҷума. Қочмаган номард. Грезен. Дар кофтукоб аст одамчаи афсонавӣ. аруба пур шуд ҳайш крафтем Аруса бурдан пуштика. Бучме шер нахун бучмайча. Ман раиси ҷурба бу напари. Барои яҷуз компиритня 20 дирам ақа бидӣ. Навбати кияй? Тангай 20 дирама ҳоли ҳам бадай кун. Ёрдам тебардор рафтем. Қандинга ур. Қафас майдаи бадай. Компирак илтимос бара нафурш илтимос. Мада я шанси дига илтимос. Я шанси дига илтимос. Зиннакта биги хари лақӣ. Навбати кияй? Мусафету чӣ дорӣ? И куклачаи чӯбияй. Не, ман кукла нестам, ман одамчаям. 50 дирам барои куклача бардориш. Хушомандӣ. Падар! Навбати кияй? Бабуся чӣ дорӣ ту? Хоб ман боша хари гап мезидагӣ дормина. Хай, 1 сомон да меарза. Агар ки гап занам. Ин гӯшу майдама хурдагиай. Хай? Тикан дарак изокашай. Дар хонам қа гап мезана ки ман када намешава. Бар падарат давлат гап зан? Бас кампир ахрана. Не, бистин гап мезана. Ҳама хари гап мезидагӣ, форама гап мезанам, нафорам гап намезанам. Чӣ фаҳмиден? Гум кинини кампира? Не, бистин. Ман бешухӣ мегум хари гап мезидагиай. Ман паридестам. Додо нигоҳ паридестай. Гап мезадай. Ман ҳам гап мезанам ва ҳам мепарам. шумо фақат парранда дадагин осмон. мумкин бо самолёт дадагин, лекин хари мепаридаги ягон тат надидин. худо зад. дастгириш кунин. қабиниш. қабиш. Сурку. Қабиш. Қапин очағара суриш кунин. ин ҳами сома сиркни рафтем. Дев. Чиай? Бо фармони шоҳ Фарқуват ман бояд ҳарди шуморо ҳабс намуда
ба ҷои гуфташуда бурда расонам. Фармони шоҳ Фаркуат. О, бешхи? Зуруд мераса? мумкин аст хон кунем?